салом дӯстдорони барномаи оё медонед ки бо шумо ман Сарвиноз. шумо ин садоро мешиносед? албатта ин садои Карнай мебошад ки ҳам кӯдакон ва ҳам калонсон онро мешиносанд. дар айни замон ягон тӯи маърака ва ҳамчунин наврӯзи оламоро бе иштироки Карнай навозон ва Карнай намегузарад. аммо оё шумо медонед ки дар гузашта Карнай ҳамчун воситаи хабардиҳии ҳарбӣ барои муошират дар масофаҳои дур, инчунин ҳангоми сафарҳои шоҳону сарварони ҳарбӣ истифода мешуд. сину соли ин дастгоҳ зиёда аз 3000 сол аст. Карнай яке аз дастгоҳҳои маъмултарин аст ки параметрҳои он аз замони ковуз тағйир наёфтааст. ин буд маълумоти ҷолиб дар бораи Карнай. хайр, то боздид.